Ассалому алайкум тамошобинони азизи шабакаи Маъмуразия. Имрӯз рӯзи якшанбе қарор дорем дар якшанбебозори ноҳияи Дӯстӣ хоҷагии Ишбихсафуров. Дар ин видео навор кардем молҳои майда, гӯсфандои барадор, барачаҳо, ядубуқачаҳо, нархҳои аниқ ҳамаш ҳаст. Касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд ба канали мо обуна шавед, якта лайкамон ин видеоро то охир тамошо кунед. Саломат бошед, сарбаланд бошед, аз канали мо дур наравед. На ғуноҷино 4000 меган савдо мешавад. Бо барои кӯҳ сар додан айни вақт шавад. Не калонай, не майда. Бозор чанди кад? 6000 6200 ҳар душа якҷоя бозор прасида истад. 3000 сомӣ. Мана савдо шид дутта буқача нархҳои аниқ шумо намонад. 5100 сом ҳадиш савдо шид. 2550 сомонӣ. Зур гирифта. Худо барака шавития. На аспи мода чандта зоидагиш аниқ нест. Дадаси и соҳибаш, соҳиби ҳозираш якта зоидагӣ будааст. Нархша 7000 мега савдо мешава. Бо бозор ҳозирашта конкретна нарх кардагӣ нест. Бисмиллоҳи аспо ёшамда оз нархошро бефаҳмем, баъд гап мезанем. Ишам аспи мода, аспи ёш будааст. Ягонта зоидагӣ нест, бачакадагӣ нест. Хоб нархша 8000 мега савдо мешава. Бо бозор ай 5000 то 6 тара кадеста. Ай байни 5 кати 6. На бо як аспи дига иш вообще ёшай, иш нарай. Нархша 5000 мега бо савдо мешава. Бозорам ҳар чи кадеста. Аниқша нагуфт бозор чанд кадагиша. Савдо шид. Го ёш, ё дуюм ё сеюм зойдай. Савдо шидагия хулас и манаи бачшай бухача и мондагия и тоқа 5700 сомонӣ тоқа савдо шид бе гусола. Я гусолаш монда бухача, бачаи созак гусолаш. Я отдельно мефурӯхтаи. Савдо шид 4 барача 300 сом 280 дар атрофи 300 савдо шидагиар. Аниқ шанак ҳар хел харидем ду. Баъзиёша намайдаша 200 харидагиар. Ҳамаш ҳар хел нарх хулас 280 300 сом ҳами атроф. Барачаҳои ширма канеки. Савдо шидестай барачаҳо. Барачаҳои ширмак майда 550 сомонӣ савдо мешавад. Бозор 400 сом 450 сомӣ кардеста ҳозирашта. Мана нархи бузи очабачае ки бачаи дугоник дорам 1300 сом меган савдо мешавад. Бозор 1050 сомон кадеста. Баландиш. Айвайда пастарам прасидеста. Мана барои калон 20 кило танашто дора. Биё рафтем агар ҳамин 30 кило бормо пули 20 кило гӯшт мешавад. Дар корнес 1300 савдо мешавад. Барои 20 кило харчи. Бозорам ҳар чи кадеста металонуша 1250 1100 сом 1050 1000 сом ҳар хел кадеста бозорам. Мана гӯсфанди очабача 2000 мега нархша савдо мешава. бозор 1700 кадеста очабача. гӯсфандиш пира ба хотири бараш нагирем. Мана барачаҳои беоча попа майдош 500 сом 550 сом 600 сом 700 сом 800 сом мерава. исониш 1000 сом. Калонош 1100 сомӣ бо савдо мешава. Калонора чанди кадакан?
950 so'm. Qancha bu? Ciddi isim qilyapmiz. 700 so'm. Burayı baracha arkadaşlar bozor. 700 so'm ravon. Bu savdo bilan Kashokash bilan 700 so'mdan. Savdo shidestan setta qishqori farbe na qasobo presidestan har sesha 6700 so'moni o'zi kadestan dodagish neys 6700 so'm har sesha yakliya на savdo shidas bitta baracha 800 so'moni xariday барои мол кардам одами деҳқон харидагия хош шава худо баракаша бития на savdo shid setta baracha 500 so'moni savdo shid нархи анеқ шумо 1500 so'mda setta barra барачаи ширма ну исинда калонтарош ҳаст 800 сум 900 суми савдо мешавад бо бозорам 700 сум 650 майдоша 550 500 суми кардеста исинда бо ҳаст инам 650 700 гуфтаистаган савдо мешава майдош бо арзонтар 600 550 майдоша бузург 500 520 сомони кадеста калоноша 600 650 ҷада бо ҳаст ёш бо пародашон соз бидар барачаи пишро 800 меган инора бо савдо мешава бозор 650 700 суми кадеста барачаи ширмак ино ana savdo shidasi bitta baracha барои алафура ино 750 суми ҳар душа 1500 гирифтааст инора шир дар кор нест Hayırga haydayım bunu. Siyam kakıl şişeye şurası. Tırırsın. Öyle yeme yaptı. ма бузои очабача ини кабуд дугоник доштааст 1600 савдо мешавад шам 1600 ҳар душ як нарх савдо мешавад бо шуро тамошо кунед бозорам 1200 1100 сум 1150 сум кадеста фарқе не калониш 3025 кадеста иша 22 кадеста 2200 сум думбара бинем мана оптам савдо шид гусфандои баррадор савдо шид ҳамаш яхе нарх кӯтара савдо шид мана барошон калону майда ҳамаш як нарх 2300 сомони рафта иҷа мана дугоникошам ҳаст дугони баррадорошам ҳаст 2300 сомони ҳамаш рафт мана шумода нархҳои аниқ барақшхӯро орчо 1600 савдо мешаванд бо ин амира 1300 кадагия бозор ишқушқорай бо мана ишқушқорай иша 1200 бозор кадеста инро ҳози бигире қурбонида тайёр мешавад иншоалло Çağın ne tekrar? на тухлиёи соли гузашта барои мол кардан
1300 меган савдо мешавад. Исмаш хушхор амай деташ 1500 меган савдо мешавад. 1100 сомонӣ пурсида истад. Ин хушхорора бозор 1100 сомон.